аксари кӯдакон дар синни то мактабӣ тарсҳои гуногунро таҷриба мекунанд. Ин метавонад тарс аз торикӣ ва ё тарс аз ҷин бошад, тарс аз ҳайвоноти калон ё ҳатто тарс аз ҷудоӣ аз волидон бошад. барои мо муҳим аст ки ин тарсҳоро фаҳмем, масхара накунем ва кӯдакро барои бартараф карданашон роҳнамоӣ кунем. масалан, тарс аз торикӣ хеле маъмул аст. кӯдак метавонад тасаввур кунад ки дар кунҷи торикии ҳуҷра дахма ё бобои бад пинҳон аст. ба ҷои гуфтани ҳеҷ гап нест, хоб кун, чизе нест, шумо метавонед эҷодкорона бархурд кунед. бисёр волидон ба кӯдак як чароғи хурд, яъне дастачароғак медиҳанд ва ба кӯдак мефаҳмонанд то ҳар бор ки тарсиду чизе дид, равшан кунад ва бубинад ки ҳама ҷо оддист ва ҳамин тавр ӯ ором мешавад. ё боз як усули дигар, дӯсти хаёлӣ ё қаҳрамони муҳофиз. масалан, бигӯед ки хирсаки нармаш ҳомии ӯст ва шабона намегузорад касе ба ӯ наздик шавад. кӯдакон бо хурсандӣ инро мепазиранд. онҳо бо афсона зиндагӣ мекунанд. тарс аз ҷудоӣ. баъзе кӯдакон намехоҳанд шаб дар ҳуҷраашон танҳо хобанд ва исрор мекунанд бо модар бошанд. агар фарзанди шумо низ чунин аст, метавонед оҳиста ӯро одат кунонед. аввал паҳлӯяш бихобед, то ки хоб равад. баъд хиста равед. кам кам вақтро кам кунед. бо ӯ суҳбат кунед ки вай дар ҳуҷрааш бехатар аст ва шумо ба ӯ наздик ҳастед ё метавонед дарро кушода монед. дар вақти рӯз бештар бозиҳои мустақил ё гурӯҳӣ бо дигар кӯдаконро дастгирӣ кунед, то аз шумо ҷудо шуданро ҳамчун падидаи маъмулӣ қабул кунад. тарсҳои ғайривоқеӣ мисли тарсидан аз ҷинну албастиву дев. дар фарҳанги мо афсонаҳои зиёде дар бораи ин махлуқҳо ҳаст ва баъзан худи калонсолон кӯдакро бо халабут метарсонанд ки ин кори хато аст. агар кӯдаки шумо чунин тарсро дорад, кӯшиш кунед онро ба бозӣ табдил диҳед. масалан, нақшбозӣ кунед. шумо албастӣ мешавед ки он қадар хандаовар аст ва кӯдак шуморо мегурезонад. ё якҷоя тасвир кашед. биё расми ҷинро мекашем ва болояш хати несткунӣ мегузорем. ҳамин қадар барои ӯ эҳсоси назоратро ба тарс медиҳад. тарсҳои воқеӣ ҳам ҳастанд. масалан, тарс аз саги калон ё баландӣ. онҳоро маҷбур нестед пурра рафт кунед, чун баъзе тарсҳо барои бехатарӣ муфиданд. эҳтиётро меомӯзонанд. фақат кӯдакро оҳиста фаҳмонед. вақте кӯдак аз саг метарсад, ҳангоми сайругашт дар кӯча агар сагро дидед ва бехатар аст, бо банд ва ё тасма баста аст, ба ӯ наздик шавед. сагро бо ангушт нишон диҳед. шояд кӯдак даст расондан нахоҳад. маҷбур накунед. фақат фаҳмонед ки на ҳар саг хатарнок аст. дар ҳамаи ҳолатҳо масхара накардани тарси кӯдак хеле муҳим аст. ба ҷои масхара кардани ӯ, тарсро аз кӯдак дур кунед. ба ин гуна муносибат кӯдаки шумо дар оянда низ ба шумо эътимод мекунад ва аз ҳеҷ эҳсоси худ, ҳатто тарс, хиҷолат намекашад. фарзанди шумо аз чӣ метарсад ё аз чӣ метарсид? шумо чӣ роҳро барои ором кардани тарсҳои ӯ истифода бурдед? агар масалан аз торикӣ метарсад, чароғак ё афсона барои ӯ доред? таҷрибаи шумо дар ин замина чӣ гуна буд ва шарҳи шуморо дар комментария интизорем. сарпарасти барномаи мо ширкати Linda Witt. Иммунитетро баланд, ҳар кайси истифода бурд ҳатман мешавад писанд.